салому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародари азиз, ма аз ҳар як тайта хоҳиш мекунам шербачаҳо бовар кунед, ҳамин бародари мо тӯли ҷанг ҳамеша куҷоида ҳаст, аки номаълума дарак паякаш нест. бародаро ака аз бас ки мо ҳамин кавкав шӯхӣ мекунем, ҳазл мекунем, гап мезанем шербачаҳо, яъне ки ҳастам бародарое ки бисёраш мега ки чӣ баи хел гап мезанӣ. бародаро мо яъне ки шӯхӣ мекунем, шӯхӣ карда гап мезанем, шумо ба дил нагиред, ягон чиз накунед. нигоҳ кунед бародарҷоно, ҳамин навори мора илтимос паҳн кунед, ҳамин бародари мо чанд кашид, аллоҳ шоҳидай ҳамин қадар занг мезананд ки нигоҳ кунед. на бародари вертолёт ба тӯри сар гузашт, ба сари мара омадед, тоисти ба сари мара омад, дид ки камера кезда, нигоҳ гуфт беғамш натем. нигоҳ кунед бародари азиз, ҳамин бародара чанг ҳамешава исм мекуванш усм мекуванш нест, ягон хатти хабарш нест. бародар дар ҷое боши як хонатон занг бизан, бародаро ҳамин қа мекунем. ман намедонам бачаҳлоко ягон наташа қатти соз мегиранд ё ба фирм ки кори шумо ҳам ягон наташа қатти соз мегиранд, баъд дигар тамом ҳамин тақати сиё тамом падар модар аввали меёбем мушоли зангшон мезанем. накунем бародари азиз, дар кор нестаем хеле. занг бизанед падару модар як ғанимат, ғанимат. занг бизанед, пурсон кунед, аҳволпурсӣ кунед, бари чӣ кори мекунӣ карда мегӯяй, пай кору борша, просто занг бизанед, пурсон кунед бародари азиз. хоб бародари азиз, масъалаи граница, мехоҳем ки граница бирем бародарҷоно, номер мебуря марҳамат бирен граница, иншоалло ба амра ихдо бародарон бародари боваринокай беҳтарин бародарай мебара, иншоалло ин мегира меёратон. масъалаи авиакаса бародарҷоно, мехоҳем ягон билет бигирен, ягон билет бефан бигирен, яъне ки дар амонат хиёнат карда нашавад. бисёр занг мезанед, ака фанмо кардаи билет гирифтем, бародарҷон ай тараф меброя марҳамат зангш биза, бе ягон ташвиш, бе ягон мисусан билета мегире, соғ саломат, иншоалло ки мерай меёй. худо нигаҳбонтон боша бародарҷоно, фаромӯш накунед, фақат падилитса кунед, паҳн кунед. худо нигаҳбонтон боша.